алейкум тамошобинон муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар аввалин нишасти сарони кишварҳои Осиёи марказии Чин ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. Саммит таҳти раёсати раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин сурат гирифт. Саммит ба сисолагии барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ва Чин бахшида шуда буд. Иштирокдорони нишаст дар робита ба ҳолати муносибати ҳамкории кишварҳои Осиёи марказӣ ва Чин ва дурнамои рушди минбаъдаи онҳо дар доираи нишасти Осиёи марказии Чин табодули афкор анҷом доданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ самараи 3 даҳсолаи охирро дар роҳи рушди робитаҳои Тоҷикистону Чин ва то сатҳи шарикии стратегии ҳамаҷониба баровардани онҳо баланд арзёбӣ намуданд. Зимнан сарвари давлати мо ташаккули заминаи мусоиди ҳуқуқиву шартномавӣ, роҳандозии муколамаи доимии сиёсӣ дар рӯҳияи эътимод, нишондиҳандаҳои баланди ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва сармоягузорӣ аз ҷумла татбиқи тарҳҳои бузурги инфраструктуриро натиҷаҳои назарраси ин давра донистанд. Пешвои миллат алоқамандии Тоҷикистонро ба идомаи муколамаи созандаи сиёсии ду давлат дар сатҳи олӣ ва бо тадбирҳои нави амалӣ ғанигардонидани мазмуну мундариҷаи ҷанбаҳои гуногуни шарикии стратегии ҷонибҳо ҳам дар чорчӯби дуҷониба ва ҳам бисёрҷониба таъкид карданд. Дар робита ба ин соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ бахусус бахшҳои саноат, энергетика аз ҷумла энергияи сабз, ҳамчунин заминаи калидии иқтисоди сабз, нақлиёт ва таъмини ҳамлу нақли бемамнунияти борҳо, кишоварзӣ ва иқтисоди рақамӣ аз самтҳои афзалиятнок дониста шуданд. Дар суханронии худ пешвои миллат ҳамчунин густариши муносибатҳои ҳамкориро дар арсаҳои зикр гардида дар қолаби механизми Осиёи марказии Чин аз ҷумла андешидани тадбирҳои иловагиро ба мақсади тавсеяи савдои байни ҳамдигарӣ ва афзоиши ҳаҷми табодули мол, ҳамчунин фароҳам овардани заминаи мусоидро барои ҷалби фаъоли сармоя ба татбиқи тарҳҳои судманди иқтисодии минтақавӣ аз ҷумла дар доираи ташаббуси як камарбанд ва як роҳ созгор ба манфиатҳои ҷонибҳо арзёбӣ намуданд. ҳамкориҳои фаъоли ҷонибҳо дар соҳаҳои тағйирёбии иқлим ва таъсири манфии оқибатҳои он ба иқтисоди кишварҳои минтақа муҳим дониста шуд. муҳимияти ҳамкориҳои ҳамоҳанг дар соҳаи тандурустӣ бахусус дар шароити пандемия бо мақсади идомаи ҳамкориҳои судманд ҷиҳати пешгирӣ ва назорати бемориҳои сироятӣ аз ҷумла дар доираи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ таъкид карда шуд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо вазъи кунунии байналмилалӣ ва минтақавиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар ин зимн сарвари давлати Тоҷикистон зарурати тавсеяи ҳамкориҳоро дар соҳаи амниятӣ бо дар назардошти вазъи мураккаби ҷаҳонӣ ва минтақавӣ ҳамзамон мавҷудияти таҳдиду хатарҳои муштарак таъкид кард. Дар ин зимн муқовимат дар баробари терроризм, тундгароӣ, ҷудоихоҳӣ ва ҳамзамон ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аз вазифаҳои аввалин дараҷа номбар шуданд. Дар робита ба ин таваҷҷӯҳи ҳозирин ба вазъи мураккаби Афғонистон ҷалб карда шуд. Манфиатдор будани Тоҷикистон ба истиқрори сулҳу субот дар он кишвар бори дигар таъкид карда шуда аз даъвати Созмони Милали Муттаҳид ҷиҳати расонидани кӯмакҳои башарӣ ба мардуми Афғонистон ҷонибдорӣ сурат гирифт. Дар хотимаи сухани худ пешвои миллат зикр намуданд ки Тоҷикистон ба идомаи ҳамкориҳои бисёрҷонибаи кишварҳои минтақа бахусус дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва дигар созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аҳамияти хоса медиҳад. Дар ин зимн муҳимияти рушди минбаъдаи ҳамкориҳои кишварҳои минтақа дар чаҳорчӯби Осиёи марказӣ ва Чин таъкид гардид. Сарони давлатҳо дар хотимаи ин саммит изҳороти муштарак миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ва Чинро тасдиқ карда ба вазирони корҳои хориҷӣ барои татбиқи минбаъдаи пешниҳоду ташаббусҳои дар чаҳорчӯби саммит баррасӣ шуда супоришҳо доданд. идомаи барномаи ахбор. Тадбирҳои беҳдоштӣ аз ҷумла риояи гигиенаи шахсӣ асоси эмин мондан аз бемориҳои сироятӣ аст ки дар ин самт бояд ҳар як фарди ҷомеа диққати аввалин дараҷа зоҳир намояд. гузарондани ваксина низ аз чорабиниҳои муҳиму саривақтӣ аст ки кафолати солимии ҷомеаро аз гирифторӣ ба бемории сироятии COVID-19 таъмин хоҳад кард. тафсилоти бештар дар гузориши Маҳмадалӣ Сафар.
дар ин шаб рӯзе ки бемории covid-19 зуҳур кардааст, барои ҳифзи солимии худу атрофиён шаҳрвандон бояд пеш аз ҳама ба тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ диққати аввалиндараҷа дода омилҳои эмин мондан аз онро риоя намоянд. муҳимтарин омили гирифтани ваксина ба шумор меравад ки як соли қабл бо вуҷуди сироятёбӣ барои пешгирӣ аз ҳолати вазнин ва фавти шахсони гирифтории бемории covid-19 мусоидат карда буд. ба андешаи мутахассисони соҳаи тандурустӣ ин тадбир пеш аз ҳама бо мақсади пешгирӣ аз бад шудани ҳолати шахсоне ки ба ин бемории сироятӣ гирифтор шуданд роҳандозӣ ва амалӣ карда мешавад. امروز در جمهوری ترکستان 5 نامگو واکسینه ها برای مردم دسترس هستند. مردم میتونن که به واسطه خود از این واکسینه ها استفاده برند و خود اطرافیان و اهل عائله رو از بیمارشوی امین نگاه دارند. از طرف طالبان کارهای فهموده در بین اهالی شده ایستاده است. مردم خود برای واکسین زنی با مؤسسات طبی مراجعت کرده هستند. بیماری گرچه که در جمهوری ترکستان باشد هم بیماری به طریقی یعنی که به علامت در وجود بیمار ویروس پیدا می شود در نتیجه تحلیل لابراتوری، اما خود شهروند یگان یعنی که ظهورات بیماری رو درک نمی کند، یعنی که در بیمار یگان ظهورات نیست. این سبب در چی است؟ سبب در اون است که وقتی شهروند واکسین میزند در ارگانیسم آدم آنتیتلا استحصال می شود، یعنی که با مقابل ویروس ارگانیسم آنتیتلا استحصال می کند. وقتی ویروس در ارگانیسم انسان وارد می شود، انمون یعنی که مسئولیتی آدم، مسئولیت شخص بر مقابل انم ویروس یعنی که مقابلیت میکند، نمیموند که در وجود انسان ویروس زیاد بودباش کند. هر چی تستر ویروس از ارگانیسم بیرون میشود و یعنی که آدم یگان ظهورات یگان علامت بیماری پیدا نمیشود. اون نفرانی که واکسین نکردن در مورد بیمار شدن حتما پیدا میشود ظهورات بیماری، حتما پیدا میشود وزن شوی بیماری، حتما پیدا میشود حتی تا فوت آورده میرسوند. طبق توصیه متخصصان شهروندان به خاطر حفظ حمایت نزدیکان و پیوندان و اطرافیان از بیماری‌های سیرویاتی از جمله کووید 19 احتیاطکار باشند و بیش از هر وقت دیگر در محل کار و شرایط خانه مقررات پیش بینی شده را حتمی رعایت نمایند. дар ноҳияи Нуробод дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳои солҳои рушди саноат шумораи корхонаҳо зиёд карда мешаванд. агар соли 2021 дар ноҳия 4 корхонаи хурди истеҳсолӣ бунёд шуда бошад, пас соли 2022 сохтумони боз 5 корхонаи дигар пешбинӣ шудааст. гузориши Ҷигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегии миллӣ аҳамияти бузург дорад. ин аст ки солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон шудааст. аз ҷумла бо мақсади амалӣ шудани ҳадафҳои пешбинишуда ва бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ дар ноҳияи Нуробод марҳила ба марҳила тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст. то соли 2020 дар ноҳия 5 корхонаи саноатӣ аз қабили 2 корхонаи истеҳсоли хишти пухта, асфалтбарорӣ, сангушағал ва хишти сементӣ фаъолият намуда, бештари ин корхонаҳо асосан ба таври мавсимӣ фаъолият мекунанд, зеро шароити сардиҳои зимистон имкон намедиҳад то корҳои сохтумонӣ идома дода шавад. дар соли 2021 4 корхонаи хурди истеҳсолӣ ба истифода дода шуд. аз ҷумла корхонаи паррандапарварии Нуробод барои нигоҳубини 30,000 мурғ ва 3 коргоҳи истеҳсоли хишти сементӣ бо иқтидори 12,000 дона хишт дар як сол бо фарогирии 38,000 ҷойи корӣ ва мавсимӣ бунёд гардиданд. ин аст ки ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар ин давра аз ҳисоби корхонаҳои амалкунандаи истеҳсолӣ 4 миллиону 413 ҳазор сомониро ташкил намуд. нақши 5 коргоҳи дарутерезаҳои чӯбин ва пластикӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар таъмини масолеҳи сохтумонӣ назаррас буда. дар ин коргоҳҳо 18 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мебошанд. 15 соли ки ҳамин корро кардаастам. اصلا ما جوانان رو به این کار کردیم، مشغول کردیم که همراه پسرم که جوان است کار کرده هستیم. محصولات ما اصلا در تریزه در دوام کار ما بود توقع است، دستگاه توقع که مردم نیست طلباتش نسبت به این مردمی که استان بسیارن همین هم میکنیم. ما همین هنر قدیمی است، همین توقع
ҳамин айбай наравад ҷавоноро бо нишон тиҳем ки ин корро давом диҳанд. дар ноҳияи нуробод барои татбиқи ҳадафҳои саноатикунонӣ бо суръати кишвар барои солҳои 2022-2026 бунёди 5 корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, қаннодӣ, паррандапарварӣ пешбинӣ шудааст, ки дар онҳо зиёда аз 150 ҷойи кори доимӣ ва мавсимӣ таъсис дода мешавад. аз ҳама муҳим ташкили корхонаи саноатӣ ба афзоиши ҳаҷми маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ мусоидат мекунад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи нуробод. استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای حفظ و معرفی میراث فرهنگی مادی و غیر مادی امکان فراهم آورد. با شرافت صاحب استقلال ارزش و رسم و آیین‌های نیک نیاگان احیا گردید. صده از جمله جشن‌هایی است که تا 50 شب و 50 روز باقی ماندن جشن نوروز تجلیل کرده می شود. نوروزشاه عزیزالله گزارش می دهد. тасвири зебои сада бо истифода аз анвои гуногуни меваю ғалладонагӣ агар аз якҷониб натиҷаи афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бошад, аз ҷониби дигар ҳунари азалии кишоварзони тоҷик дар самти тарғиби хислатҳои накӯи инсонӣ ва ба ин восита истеҳсоли неъматҳои моддӣ ба ҳисоб меравад. ҳамасола кишоварзони мамлакат дар ҷашни сада омодагиро ба кишту кори баҳорӣ оғоз намуда бо беҳтарин навъу намуди тухмии зироат ва растанӣ дастрасӣ пайдо мекунанд. ҷашни сада яке аз ҷашнҳои қадимтарини ин миллат аст ва барои чӣ ин ҷашн сада ном гирифтааст? асли гап дар он аст ки сада аз решаи калима ё вожаи сирф тоҷикии сад гирифта шудааст. сад яъне ҳисоб китоб мекунанд ки то наврӯз, то фарорасии соли нав 50 шаб боқӣ мемонад ва 50 рӯз ҷамъ мекунанд 100 мешавад. аз ҳамин 10 баҳман ё 30 январи ҳамин сол то аввали фарвардин то 21 март ин 50 шабонарӯзро фаро мегирад. барои ҳамин мегӯянд ҷашни сада. асрҳост ки миллати кӯҳанбунёди тоҷик пас аз анҷоми чилаи калон ҷашни сада ки он аз сипарӣ шудани сардиҳо ва наздик омадани фасли баҳор мужда мерасонад таҷлил мекунанд. сада дар чоргонаи ҷашнҳои миллии миллати тоҷик ки асосан хоси кишоварзон мебошад дар аввали он қарор дорад. ин собитгари он аст ки миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз қадим дар заминдорӣ ва истеҳсоли неъматҳои моддӣ таҷрибаи намунавӣ дошт ва барои тарғиби ин маърифати инсонӣ дар ҷаҳон нақши асосӣ гузоштааст. дар гузаштаҳои дур инсонҳо гузаштагони мо аслан бо чорводориву бо зироаткорӣ машғул буданд ва зимистонҳо бисёр тӯлонӣ буданд ва ҳама вақт дар орзуи он буданд ки кай баҳор мерасад, кай сабза медамад, кай барф об мешавад ки мо ба кишту кори худ шурӯъ кунем ва ҳисоб мекарданд ки вақто ки офтоб аз хонаи зимистонии худ мебарояд, ҳамин 10 баҳман ё 30 январ офтоб аз зинаи зимистон аз хонаи зимистонӣ берун мебарояд ва шурӯъ мекунад ба тарафи гармӣ. яъне аз ҳамин давр сар карда сардиҳои зимистон оҳиста оҳиста аз байн мераванд, гармиҳо фарор мерасанд ва фасли кишту кор мешавад ва мардуми деҳқон ба умеди оянда шурӯъ мекунад ба кишту кори заминҳои худ. дар шабу рӯзи таҷлил аз ҷашни сада кишоварзон омодагиро ба кишту кори баҳорӣ оғоз мекунанд. аз ҷумла дар ин давра яххобмонӣ, захира кардани барф дар атрофи дарахтон ва тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ба сомон расонида шуда техникаи кишоварзӣ барои анҷом додани корҳои саҳроӣ омода карда мешавад. тухмиҳо бошад вобаста ба маҳалли парвариш аз қабл интихоб мегардад. ҳар як хоҷагидор бояд бо назардошти ҳолати кунунии ҷаҳон дар доираи расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ аз ҳозир омодагиро ба кишти баҳорӣ оғоз намуда барои таъмини талаботи оилаи худ бо маводи ғизоӣ истифодаи самараноки заминро таъмин намояд. ҷашни сада асосан ин гӯштдор кардани кишоварзон
از آمدن بهار نوروز آغاز کارهای موسمی می باشد. وقتی که تخمی ما بر وقت تیار کردیم، وقتی که ما که اولاد مهنتی ما که بر وقت تیار کردیم در عرفه جشن صدا، الکی ما آنها سری وقت کش میکنیم. یکی از عامل‌های حاصل بلند این مهلت کشت است، یعنی سری وقت کش کردن زراعت است. صدا از جمله جشن‌های کهن ما تاجیکان است که از قدیم با شکوه و شهامت خاصه تجلیل می‌گردد، ولی یک مدت این آیین دیرینه به گوشه فراموشی رفت. جشن صدا از خاطرها فراموش شده بود، آهسته آهسته از ذهن مردم فراموش شده بود و به کوی فراموشی رفته بود. خوشبختانه با فرا رسیدن صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان و با به سر قدرت آمدن یک دولت ملی در تاجیکستان، چون دیگر جشنها و عنعنه‌های ملی ما این جشن صدا احیا گردید و در احیا گردیدن جشن صدا سهم سرور تاجیکستان، سهم پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان خیلی بزرگ است که این را در ردیف جشنهای مهرگان و جشنهای خب نوروز دیگرها از نو احیا نمود و توسط این جشن مردم ما توانستند که با تاریخ گذشته خود، با فرهنگ گذشته خود از نزدیک بهتر و بیشتر آشنا شوند. امروز هر یک نفر در جشن‌های ملی با حس بلند افتخار اشتراک می‌کند. 30 ینور جشن جمهوریوی صدا در شهر دوشنبه در باغ به نام ابوالقاسم فردوسی برگزار می‌گردد. ضمن این تدبیر سطح بلند برای انتخاب بهترین نوع و نمودهای تخمی، نهال درختان، راه‌های ذخیره نمودن محصولات کشاورزی شرایط فراهم آورده شده. در گوشه‌های مصلحت‌دهی با باغپروران و زراعتکاران تجربه عملی با نظرداشت حالت کنونی جهان نشان داده می‌شود. اینچنین هر یک نفر می‌تواند از بازی‌های گوناگون ورزشی و برنامه مکمل فرهنگی پیشنهاد شده در باغ فرهنگ و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی ضمن تجلیل از جشن صدا بهره برد. نوروزشاه عزیزالله معروف عبدالله، بهادری حسن، برنامه اخبار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.